22 سپتامبر президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ню-йорк дар ҳошияи мубоҳисаҳои 80-уми маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид бо президенти ҷумҳурии Португалия муҳтарам Марселу Ребелу де Соуза мулоқот намуданд. дар вохӯрӣ масоили вобаста ба таҳким ва густариши дӯстию ҳамкорӣ миёни ду кишвар дар доираи муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба баррасӣ шуд. мо раванди рушди робитаҳои ҳамкории тоҷикистону Португалияро дар доираи Иттиҳоди Аврупо мусбат арзёбӣ намуда, хоҳони тавсияи онҳо дар қолаби дуҷониба низ ҳастем, изҳор доштанд дар оғози суҳбат сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. таваҷҷӯҳи зиёд ба тавсияи муколама ва тамосҳои сиёсии байнидавлатӣ дар сатҳҳои гуногун, тақвияти заминаи қарордодию ҳуқуқии робитаҳо ва густариши ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ зоҳир гардид. таъкид гардид ки истифода аз захираҳои фаровони табиӣ ва башарии Тоҷикистон аз ҷумла манбаъҳои энергияи сабз, маъданҳои нодир ва дар якҷоягӣ бо технологияҳои пешрафтаву сармояи Португалия метавонад ба нафъи ҳарду кишвар хизмат намояд. ҳамкорӣ дар бахшҳои башарӣ аз ҷумла маориф, тандурустӣ, фарҳанг, сайёҳӣ ва табодули устодону донишҷӯён низ дорои имконоти фароғ арзёбӣ гардид. гуфтугӯи судманд ҳамчунин доир ба таҳкими ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди Аврупо, Созмони Амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ва дигар созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла атрофи мавзӯъҳои вобаста ба обу иқлим ва пуштибонӣ аз сулҳу субот дар ҷаҳони пешгӯинашавандаи имрӯза сурат гирифт.